ҷавоҳироти зан, тиллои зан, бародар. Якум ҷо як ҷавоҳироти зан, бародар, ба хабар намо. Дуюм ҷо якта база, бародар, база намедонем, базаи лайпою базаи чой чизи боша, база ки боша, ягон боигаре дода. Чангм додӣ, чангм додӣ, бахшидагӣ мо киштим охи бахшидагӣ. Назирай маъруф ма бинушку камай биша, баракат биёва, баракат биёва, маъруф, сад бор баракат биёва, сад бор баракат биёва. Исмоил, мулло Исмоил, гули лаҳата дар ҷош монд. Кияй? Кияй? Сандакай чой? Якум тезқала аспи ҳаён, бародар. Сеюм ҷо аспи Абдулманон, дуюм ҷо. Шеравган ай? Алҳаққор, бародар, алҳаққор. Эълони тӯҳфа се ҷо, бародар. Якум ҷо сангак, дуюм ҷо акай Шеравган ҳалқавор, сеюм ҷо аспи Қизилкалон, аспи бобои Абдулҳоҷи Абдулманон айбешкапаи 50-солагӣ. Ман судья нестам, ман баландгӯякам. Аба чаво падари ине тарзи патифонша ҷазид кени? Патифони мардага ҷазид кен. Ака наё. Каромат човандоз айбодомдора пеши баландгӯяк биё. Дур бурен, фақат дур бурен. Чанг накунен охи. Э бародар, ҳамат касали чанг накун. Ҳамиҷа песи чанг накун охи, аз барои савор. Даст димора нагирен. Бишинен охи аку. Э бача, стрижка хӯр. Бишин. Бишин ҷота бишин. Надидам охи. Бизар яси Қобил паҳлавон, Қобил паҳлавон барои гирифтани ҷоизаи навбатӣ бо самти дарвозаи боло ҳаракат карда истодааст. Ном ба номи Қобил паҳлавон. Бо Қобил паҳлавон Дониёр паҳлавонам маҳорат нишон дода истодааст. Аммо аспи Дониёр паҳлавон қобилияти аспи Қобил паҳлавонро надоштааст, чанг зада гирифта натавонист. Ҳоло ҳам дар дасти Қобили Зикриллоҳ бо самти дарвозаи боло ҳаракатҳои шоҳинона карда истода. Партофтаги Қобил паҳлавон аз тарафи намояндагон ҳалола кушид. Боша ёдам мурда. Не ки асу чихелия. Асп кранги ҷавхӯрдагӣ буда. Хато кардам, мебахшед. Асп ҷавхӯрдагӣ, кранга ҷав сасес хӯрдагӣ. Нархш тарафай на, ҳозир мегӯш билан билан. Нархш. Харидор бифаҳм, оғи ҳама ҳам наметон омада. 8 мега ӯ бародар бо ҳамура 2 баробарам шиданаш мумкин ай бародар. Касоне харидори аспи сартер ҷавхӯрдагӣ ай, аспи акай Неъматулло, дар назди ма ай бародар. Бихам ҳо ай таҳвисака биё. Пула биёра ки пула биёри. Дафи мазадан бе пул нест ай. И бобо датра ягон ҳай ҳай мере дар телевизор як даҳангам мезани, бачама гум кардам, гуфтам миллион сумтан мегирам, ай сари гап задесам, ту мера як танга наметӣ. Мара болады, болады. Ҳол бомайди бародар. Yigirma барасан, 20 шона қош. Мали, мали, мали. Ҳиммат ҳадиси худат. Баракат бо 2 та 1 сомона барои эълону бародар, 2 та 1 сомона. Эй бародар, як одами туғри буда, ман мухайлонӣ накарда будум охи. Ман мухайлон накарда мешава, барои Муҳаммадҷона дафтар мешава ку. Барои Муҳаммадҷона як ролтон мешава ку, аз ҳам чиза мина нигоҳ мекунӣ. Барои ҳамин пул боша, биё дафш ҳамин пула бигӣ. Эй бародар, омада ка айнисид як та анор додан, меояд дар раки ҳуй мекуна, анор ҳамаш тило. Баракат дар ҳамияй, баракат, Аллоҳу акбар. Як каса бадан, як сара бадан, баракат дар киса чаймай. Аспи фурӯширо биёр наздик. На, шириса. На, мундам. На, мундам. Афсӯс. Буз дар ҳаво, буз дар замин, гоҳ дар ҳаво, гоҳ. О бародар, аспиш беҳтарин аспай. Аспиш беҳтарин аспай, кранг ҷерам буда, намедониста, ҷирин гафра, ҷирин гуфтеса, хидмат танга мега, ҷирин буда. Аспиш кранг буда, аспи хуб буда. Аспи беҳтарин буда, ҷав хӯрдагӣ, хай камтар қалғай пешаш ба қувват, пасша надидесам. Э бача, чупон табиги бугу, чупон табиги. Чупон инда оле бача. Аспи аспи хубай бародаро, аспи ганда нест, қабрғаш ҳам нағза, ҳамаш нағза ба худо. Агар пал лақидавон кай буз набуроварда бошаш мешава, аспи соза. Мешава, ҳичи наши дар ҷуфт кор мека бача. Буз дар дасти Сулаймон Пучоков. Буз дар дасти Сулаймон Пучоков ва таназар аз бача надода роҳат ё таназар роҳат ё Раҳмон ҳамаи пула дар чор аз худ кардӣ. Раҳмона, Раҳмона, та дар зиндагӣ тамурдагит худо кара ҳа. Ҷав надода Раҳмона, Раҳмона сарамона сад ҳайфи хоназот ҳа. Ҳамун бачат Комилҷон бачаи хубай ба худо, ҳамина ҷав медод. Та ҷава фурӯхта ту ягон чи харидагӣ Раҳмон. А таназар гум шаш мешавад. Не, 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 мумкин нест гапо. Аспи ки ай? Аспи ҳамун ҷоруқли ай? Фахриддин ай? Хеле аз мумкин ам хел дарида барои 70 сола. Буз дар ҳаво, буз дар замин, гоҳ дар ҳаво ва гоҳ дар замин. Чирк, чирк, чирк. Фахриддин духтар будай бародар Ҷорукул, хоназоти бобои ҷангӣ Ятимович. Аспи ҷеране ки бо самти дарвозаи боло аз рӯи ҳаракате ки ақрабак пас шид, ҳаракати асп бисёр баланд шиду дили чавандоз бародар қариб аз кор монда кардиалога рафт, буз дар замин ғалтид. Аз номи Искандар саховатпешаи мулки тоҷик советский 100 сомонӣ пул бо қурби асъори тоҷикӣ самти дарвозаи боло бародар ҳаракат кун. Айнанга намуси марата бихар, дастам дар ёлатай қизил ҷанвар, дастам дар ёлатай қизил ҷанвар. Ҳозир бародар маҳорати хубиша саворӣ Сулаймон Пучоқов. Сулаймон Пучоқов яке аз ветеран, устоди бозии қадимаи тоҷикон бузкашӣ. Бародар, касоне ки мисол усулҳои беҳтарини бозии қадимаи тоҷиконро намедонад, метавонад ки аз Сулаймон Пучоқов бупурсӣ бародар, ёд бигирӣ, ира устоз бигирӣ, Ай кас дуо бигирӣ, бародар. Аспе ки Сулаймон Пичоқов прозмоӣ кард, бародар, аспи Фахриддин, доктор Фархиддини Ҷорубқулӣ, бародар, хоназоти ҷангӣ, Ҷангихон Ятимов. Ҷангихон Ятимов аз баровардани зотҳои пур омадан. Хуш омадем, бародаро, хуш омадем, хуш омадем, хуш омадем, мардуми танобчӣ, хуш омадем. Гӯш инак, бародар, аз пешаи мулки тоҷик Бобои Искандар аз танобчӣ, бародар, Бобои Искандар 100 сомони пул бо қурби асъори тоҷикӣ самти дарвозаи боло ҳаракат мекунӣ. Э бародар, э бародар, гӯш кун ин қиссаҳо, қиссаи гум кардаи вайронаҳо. Атаназар, атыңды bir alıştırmaysızmı? О, бер чабандазга бербе, тереңа бериң, ака. Ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, ҳазорон дод бедодай ғарибӣ. Худовандам, Худоям, ғарибе дар мулки мардум бенавоям. Эй Худовандо, назар аз худ ба даргоҳи ғарибон кун. Худовандо, назар аз худ ба ин мардони майдон. Бедонӣ, бародар, ло макунай. Эй Худовандам, Худовандам, Худоям, ғарибе дар мулки мардум бенавоям. Намедонӣ, ки модаре дар чӣ ҳолай, намедонӣ, бародар, ло макунай. Э ғарибӣ, о ғарибӣ, о ғарибӣ, ҳазорон доду беҳдодай ғарибӣ. Дар ҳаво гоҳ дар замин, дар дасти чобандозони чобукдасти мулки Хатлон, бародар, барои гирифтани тӯҳфаи навбатӣ бо самти дарвозаи боло поён ҳаракатҳо карда истодаанд. Бо маъракае ки, бародаро, мусобиқаи варзишие ки мо дар ин майдон мо шумо тамошо мекунем, бо ташаббуси, бародар, ту ба саводи бесаводи ачои, бо ташаббуси ҷавонмардони қишлоқи Танобчӣ Искандар, Ҷаҳонгир, Довудҷон, Умедҷон, Сорбонхоҷа, акаи Аён Паҳлавон ва ғайраҳо, бародар, пешкаши мову шумо карданд. Нум ба номи саховатпешагони қишлоқи Танобчии ноҳияи Темури Малик. Шумо дигара, шумо дига наё, тари дига наё. 100 бор мегум, бача, диси холи наё. Сюда, сюда. О, бале, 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 бале. Белои бечанг, белои бечанг, бача, бародарон, ҷода нест. Баъд аз ин касоне ки мисол буз мекунад ва пайка мекунад, бародарон, масофаи пайка чӣ тавре ки гуфтем, вақти мири Балҷувон ба масофаи пайка, бародар, Ақзилмазор то Балҷувон набуд. Дар Арабистон, бародар, дар Халиҷи Форс 7 сутка, 7 шабу 7 рӯз пойка мешавад, бародаро. Баъзи бародарон инҷа 50 метр мемонем, ҳамамон ба якдигар меҷангем, он қадар хубӣ нест. Барои ҳамин кадоме ки роҳбари давра мешавад, довар мешавад, пойгара масофаша дида бимон, бародар. Пойгаи кӯтоҳ пойга намон, бародар, дар масофаи кӯтоҳ. Якум дуюм, бародар, ина дидаестем, ки аз байни мардум саховатпеша баромада, барои мо шумо мусобиқаҳои варзиширо пешкаш намуда истоданд. Қадри ҳамин мардуме ки мусобиқаро барпо мекунад, бирасем, бародар. Чӣ хел бирасем? Баъзеян имкона мепарта, як кас меқапа, дига кашталиро гирифта, як рӯз ҷанг мекунӣ. Айва намедонӣ, вай буз чор почик дора. Агар ки буз як почик медод, се почикша бинда мепартохтанд. Аз ҳамин сабаб, бачаҳо, ҳамин тартибу қонуну қоидаҳоро вайрон накунем. 100 сомон, Искандар Барақ 300 сомон. Бародар, 200 сомон аз раиси Амриддин Данғара, 100 сомон аз Искандари Танобчӣ. Бародар Ҷамулҷон, 300 сомонӣ бо қурби асори тоҷикӣ. Бизандаси Аён Паҳлавон. Аён Паҳлавон барои гирифтани ҷоизаи навбатӣ бисёр маҳорати хуб. Ҳайки Аён, бизандаси Аён Паҳлавон, бизандаси Аён Паҳлавон. 5 мил роҳ монд. Бисёр ҳаракати хуби Аён Паҳлавон, бародар, ба назар гирифта мешавад. Ном ба номи Аён Паҳлавон, бародар. Аён Паҳлавон барои гирифтани ҷоизаи навбатӣ чун шери мазандарон чапу рост ҳаракат карда, ба самти дарвозаи боло ҳаракат карда рафта истодааст. Партош, ҳалолай, бародар. Ама ина ҳалол меган, ина ҳалол меган. Дар ҳақиқат, бародар, партофти Аён Паҳлавон назаррасай, чунки аз самти дарвозаи боло то поён, бародар, 7 километра. Ҳай, ай пойгадавона ба худои одам бисёр давон. Ғалтида сон аста бояд қапон. И асла ҳамун ҷаван безорам, соҳибшам безорам. Мишина мекуна пиёдагардо, бихабен, ёрдам кунем, бародар, ёрдам кунем, ёрдам кунем, як тан ёрдам кун. Барижда, барижда, шуди пушту барижда. Бизар ҳаво, бизар дасти Сайдмурод Паҳлавон, бизар дасти Сайдмурод. Ҷилав биги, бизар дасти Сайдмурод Паҳлавон. Сайдмурод Паҳлавон, ҷилав та биги, ҷилав та биги, аки, ҷилав та биги. Булаваго, булаваго, буғало пура. Ҳай там биги, аки, ҳай там биги, ҳай ки тугрия задан биги, задан биги, буғал там задан биги. Бози партофти Сайдмурод аз тарафи ту. Партош, ҳамуҷо барои тура, ҳамуҷо қарай, бародар. Партош, партош, қарай, ҳамуҷо партош. Қарай, бародар, ҳама ҷой ҳамин майдун барои мура қарай, бачам. Партош, хумоя қарай, шимаки қаротигине. Партош, баро ҳавана, бародар. Бисёр мазин ки Ҷойбек Рустамов партофти Сайдмурод ба назар гирифта шавад. Бисёр маҳорат нишон дод, бисёр, бисёр. Невери чанд безорам. Ҳамин раиси Сулаймон аз ҳазрати Занги Бобо бисёр маҳоратҳои хуби шоҳсаворӣ нишон дода, соҳиби тӯҳфаи беҳтарин гашт. Аспам аспи падараш, худшам писари бобои Сулаймон, Сулаймон писари бобои Эргаш. Хуш келабсиз, аз ин меҳмонлар, хуш келабсизлар. Таши мошин, таши мошин миёви чек диста боша, имрӯз як ду пага мегирӣ. Ҳозир дар дази баланд як Сайдмурод Паҳлавон, бародар, Сайдмурод Паҳлавон, Сайдмурод Паҳлавон, бародар. Ина полина пичоқ бутабдан ҳоли мекунем, бародар. Архира, архира, соҳиби тӯҳфаи беҳтарини майдон гашт, бародар, соҳиби тӯҳфаи беҳтарини майдон гашт мешавад. Шукр, бародар, чанд вақт дил надоштем. Боз, бародар, Сайдмурод, Сайдмурод қишлоқи Шибанай бо аспи хоназоти худаш бисёр маҳорати хубеш аз саворӣ нишон дода, соҳиби ду тӯҳфаи беҳтарини майдон гашт. Ҳараи боло, дарвозаи боло, бародар, бехабар навам. Аён Паҳлавон соҳиби 300 сомонӣ бо қурби асъори тоҷикӣ гашт. Нум ба нуми Аён Паҳлавон. Хуш омадӣ, Аён Паҳлавон, аз восеи Тозқала бо ноҳияи Темурмалик. Хуш омадӣ, Аён Паҳлавон. Ина минеста ё? Аспе ки Аён Паҳлавон қозмоӣ кард, аз хоназоти падараш, бародар, аспи худаш, чавандоз ҳам худаш, бародар. Усулҳои беҳтарини бозии қадимаи тоҷикон бузкаширо аз худ карда, бисёр бисёр маҳоратҳои хуб ба шаҳсаворон ва мухлисон ва ҳаводорон нишон дода. Гавза Ҷонибек Рустамов. Ҳозир бо чи ай? Қарай поён бародар, бехабар намон. 300 сомонӣ бо қилби асори тоҷикие ки бобои Аём гирифт, 200 сомонӣ аз хазинаи раиси Амриддин, 100 сомонӣ аз хазинаи акаи Искандари қишлоқи Танобчӣ. Бародар, биз дар ҳаво, биз дар замин, гоҳ дар ҳавову гоҳ дар замин. Ба поёнай, бародар, поёнай, поёнай, бигӯ паҳлавон, поёнай, поёнай, човандоз, поёнай, поёнай, дар номат бибуридин паҳлавон. Милоса бигӣ, тубри рафтан мегира, ҳуй бадан бигӣ, ҷанвара ҳуй бадан, акдан номад ҷону паҳлавон, ҳай кадам бигӣ, ҳа, ҳай кадам бигӣ, уҷа ҳуй мекуна, ӯ бизай, ӯ ма барод раш мегира, бародар, бизша меқафа, биз чор почик дорад, бародар, мурдемам ячманаи давуда зурора ҳам қапиша, бародар, поён бариш, поён бариш, боло бариш, боло бурди, поён бариш, э бефарашида махлус мефа, оли мегу, майли, майли, майлаш, мегум, гап нест, ай куҷо бугум, ма мегум, мада фарқ бемонам, фарқ нест. Инҷа як мухлиса мега, як шеър бугу, мега, ту фақат тари пайдо мега, бародар, ман хела хела пайдо медунум. Надорад дилам би ту, бе ту чӣ кунам? Пешишки зибо зибо, сайри кӯчаи дунё дунё, бояди туам ҳар ҷо ҳар ҷо, таркам нанамо. Байдоқи боло якта чори сирка, байдоқи поён, бародар, ҷияни худум будай, наздик биё ку, адда нумудум буруме, бисёр хушрӯ кадӣ, бисёр хушрӯ ҳайкад човандоз, ин човандоза ҳеҷ қарибтар ная нашнохтесамш. Оҳо, беҳтарин човандоз, бародар, ақрмуншаида, ақрмуншаид, ақрмуншаид дида. Адда нумудум буруме, мардуми Қаратепавуду шехи Балҷувон будай, хуш омадӣ, бародар, хуш омадӣ. Чего пеши портер? Бобои Ҷурахон ай Қурбоншаҳид аз хуназоти падараш будай, мардум хуназоти Қаратепаи Балҷувонду шех буда, хуш омадӣ. Ҳа, пеши мошин бура, тӯҳфата биги, хорзон, хорзои худум буда, ҳа, Содиқ паҳлавон аз Қурбоншаҳид, бародар, писари бобои Ҷурабой, марҳамат, бародар. Ғолиб 150 сомон дагияй. Чо намемонӣ? Куҷо дорем? Ҷонибек, Ҷонибек Рустамов. Бародар, якта чори сирка, як чори сирка, бародар, байдоқи боло, як чори сирка, паҳлавон бехабар намонд. Ура эълон мекуна, баъд мегӯем, бародар. Ура намонда, мо наметавонем эълон кардам. Ҳада дар зир чапш гуфта, ки сар рост шуда будам, ма чо медонам куҷа пула бо ма. Даста кисамо хунем, дудишиди, дудишиди, гирифтаги пули. Чӣ монамо 25 сомон. Бизан дасти Аём паҳлавон, бародар. Аём паҳлавон бояд хоназоти набош, бародар. Бояд набош. Бизан дасти Аём паҳлавон. Аём паҳлавон барои гирифтани ҷоизаи навбатӣ бо самти дарвозаи боло бо ёрдами акаи Парвизи Таробчагӣ ҳаракат карда истодааст. Номери мошинам гӯ. Автомашина бо тағмаи чӣ? 69 55 мути бути чути аз сар рабги, кадом рай? Рай поён, рае ки борои калон мебурад, мошин табиги, чанд нака, бача, чанд нака? Набаҷа, набаҷа, набаҷа. Номбарони бобои Мақсуди Аём, чунки маҳоратҳои хуби шаҳсаворӣ ба тамошобинон ва мухлисони бозии қадимаи тоҷикон бузкашӣ ва пойгаи равонишон. Хуш омадӣ, бобои Аём, хуш омадӣ, акаём, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Зеби зинати маъракаи мо имрӯз, бародар, ба тартиб андохт бобои Аём. چاریسیلکه برادر از اون جهانگیر گفتنی سخاوت پیشه برادر از سنابچی سوخازی لرین یولی برادر لرین یولی ایران مصفدا میدونم له ترالی نونی نمک لرین یولی قدی گشتی سب همه بی تناکی من بری چایی باشی لرین یولی با جانگیر ها گاونیز سخوات پیشه بودن نه فهمیدی بی قبول دام جا بگیریم کرونای بی تا کرونی برگا سرت کل کاگی نمیدو تو گوترم گفتی من ندونمی در جیب کش پول داره نه فهمیدی سرش کم رفت اینجا کرون زمین میشه در حق ما بزار هوا بزار زمین گاه در هوا بزار جلاب پی جلاب نیوالی نکن جلاب نیوالی بزار مشتری جایی مشتری جایی آمارا پی آمارا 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 صاحبی که جانبک رستمو بزن صاحبی که جانبک رستمو ساعت بگو ساعت پایان قدی بیا پایان قدی بیا پایان قدی بیا بیا چه قدی جنا چون اندازی چیچگی برادر نه آخی پیش هیویای گرفتی چکه چکه گرفتی تو بزی زنده نصیبی شما پهلوان با اسبی اکای آوردین گشت برادر تخلصی از چو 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 لبای بیو آخی تغری نم تا بگو امیر پهلوانم برادر در قرای بالا پرتفتگی نم بانومی امیر پهلوان با اسبی اکای دکتر عزتوف نورالله رحمت خوش آمدی امیر جان خوش آمدی زب زینتی معرکه‌ای ما را امروز به ترتیب و به اندازه انداختی نون به نام امیر جان پهلوان زندگانی میکند یکی از چواندازانی بهترین استاد ورزشگر برادر که داوری میدان مهمان به نظر گرفته یک چک داده شود برا توفه از خزینه میدان با صمد افغان سپاریده بشود. خوش آمدی صمد افغان. ما رنگی تنستم که در بازار کلا ببینی پوش بدیز یک شلاقیه. ما رنگی تنستم برا اینه اینه خزینه بچه صمد اونه تادا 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 اینه تادا برا با جورا صمد افغان 40 ساله میشناسم 40 ساله صمد افغان یکم بار در میدان برآمد کلوش آبی قدی رزین قدی بس کشید مرا گفتن که کیه من گفتم جوگی قربان شهیده با جورا دربان چند سال گذشت 25 سال گذشت روزای تکاگیره کر فرابینی ای کیه گفتم این صمد افغانه یا وقت جورا در حصار میبینم پیش ماشین برا و می مردش هم میبینم میگیره خزینه پاچه را میابه و پا بسیار بالا بسیار بالا ایوان 35 سال گذشت صمد افغان در لناباد دیدم برادر اشان صمد افغان چه میشود اشان صمد افغان میگن اینا برادر همین آدم اشان صمد افغان کجا میرود میرود پیش نیوای من من آوردم ها سه نیوارم اینا نیوار آوردم میگردم و امانی پول با قربی از آری تاجیکی برادر با سمت دروازه بالا حرکت از روی سخاوت پیشه مردم 50 سالگی پرویز جان برادر مرحمت برادر تای bayrak گرفته ورده ایشون لایک چی صدا. Ай садан рост хор кафтан рай ту. Далам болло уна шахар. Телефон падарка гум симка тараф дора бутабу. Нам ноки билайна. Боша гум пешам бачо да одам метун. Я одам аму телефони ноки билайна зин падаку. О. Телефон шава. Ну чия ачои? Шерхан файзна ҷорбкор. Мудур намудум бурми Шерхан ай Ҳиндустон буда я телефони ноки билайн дошта гум кадам мега ки телефони ноки билайн бигирам сим карташ набута. Охи ноки билайн ки да кора. Дар болаш 20 сомон нетем ман худам метам бародар. Бия ноки билайн Шерхан Шерхан чи? Шерхан Файзаде наҷараб хола я? Туғри. А сам беги туҷи ки. Туғри ту. Сайдали. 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 Талабшои хайрубаки валҷувон ҷада омадагаи шамс гуфтани одам мега амра бугу талабшои ҳай кина ояд чӣ кунем. Хуш омадед мухлисон, ҳаводорони бозии қадимаи тоҷикон бузкашӣ ва пойгаи равон дар ин майдон. Маъруфҷон бародар донишкадаи физкултура, эшони маъруф донишкадаи физкултураи ба номи Саидмумин Раҳимовро хатм карда, ғайраю донишкадаи тиҷоратии мулки тоҷикро хатм карда, дута донишкадаи олиро хатм кардааст бародар. Ин бародар ҳамчун роҳбари дастаи бузкашӣ ва гӯштии ноҳияи Темурмалик бародар вазифадор аст. Ном ба номи Маъруфҷон бародар дар ду майдон ҳам гӯштингир ҳам дар майдони бузкашӣ маҳоратҳои хуби шаҳсаворӣ нишон дода метавонад. Маъруфҷон устоди устоди варзиши давраи шӯравӣ ҳатто демократии ҳозира. Маъруфҷон кодор наша, кодор наша, мехеза мардам мехеза. Навай буза, буз бекора, буз бекора. Ҳозир човандозе ки чобукдасте ки бо аспи сиёқашқа қувозмоӣ мекард, Раҷабалӣ бо тахаллуси Раҷик бародар, бо тахаллуси Раҷик бародар, яке аз човандозони ҷавонтари ситорачаи шинохтаи майдони бузкашӣ Раҷабалӣ Зикруллоев бародар, писари намераст не бачаша, бачаи бобои Убайдулло Зикруллоев. Мо чанд вақтҳо дар бораи ҳамин ҷавонмард фикр мекунем. Дар ҳақиқат зарби иншоалло ному насаби мардуми тоҷик аз он ҷумла падар домбардори падару авлоди худ мегардад бобои Раҷабалӣ. Яке Раҷабалиро хоҳишмандам ки кадом вақти насрани созай пеши ман яд биёям ва қатиш гап мезанам. بز در هوا، بز در زمین، گاه در هوا و گاه در زمین چرخ و فلک. دیدی در زمین نگفتم، در زمین، در زمین. آری تاجیکی نصیری عبدالخالق چاوندازی مرادبخش اسبی دنگره، اسبی بابای ایشانی قطب‌الدین برادر، اسبی بابای ایشانی قطب‌الدین. نون بانوی عبدالخالق پهلوان برادر، وقتی دروازه پایان برادر، با سمت دروازه پایان حرکت که پهلوان به خبر نمان. Hey, yo. Алло, алло, фаҳмидем, тирзангат мезадем озир, мебахшид. Чӣ гап шуд? Алло. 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 Бародар, дар майдон якта барзагов аз номи Фархиддини Тозқалъаи ноҳияи Восе, аз номи Мулло Фархиддин якта гови барзагов. Бародар, дарвозаи боло, паҳлавон бехабар наро, дар ҳар ҷо маслиҳат накун, пиёдаи суворша сувори аяс нафуро. Бародар, э бача, говадис нарава, э бача, э галу нест, ишора. Бародар, ӯ галу нест. Ҳозир, бародар, дарвозаи поён Шамсулло Зикруллоев, писари бобои Убайдулло, бо аспи Кранҷора, хоназоди падараш. Шамсулло Зикруллоев бисёр маҳорати хуб нишон дода, бо мара расид. Ба номи бобои Шамсулло Зикруллоев, қишлоқи Девонахуҷаи ноҳияи Темурмалик. Ҷонибек Рустамов, чӣ гап шид? Ду бул шида меган, як теша хоб ку, бародар, ду бул шида меган. Исмда чия? Нами довари майдон чизи бига, бачо. Зан Саймуродам қабзагия чо даи зан? Чӣ? Тамом, тамом, габи тай, гап габи судияй, бародар, гап габи довари марказияй, туғрияй, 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 бародар, гап габи доварай. Бародар, довари марказиро итоат ку, бародар, итоат ку довари марказӣ. Тонов дар синни 66 солагӣ бисёр бисёр маҳоратҳои хуб нишон дод. Асраҷӣ, аспи туруқ, тахаллус Асраҷӣ. Ватан бачаи бобои Суяр, Суяр бачаи бобои Бустон, ҳамаш ҷиянҳои Алимардон. Ҳамаш ҷиянҳои Алимардон бисёр маҳорати хуб нишон дод. Аммо бо мара нарасид. Нум ба нуму дакай Ватан, нум ба нуму бобои Ватан, нум ба нуму бобои Ватан. Самрод Кушко. Самрод Кушко. Якта гов, бародар, аз номи Мулло Фахриддини Тозқалъаи ноҳияи Восе, бародар, дар хазинаи майдон ворид гашт. Ҳозир тӯҳфаи навбатӣ ҳамон чизе ки ай номи Мулло Фахриддин буд, гов, якта гов, бародар, дар майдон аз номи Мулло Фахриддини Тозқалъаи ноҳияи Восе. Марҳамат, бародар, ба самти дарвозаи боло ҳаракат ки. Ҳе бача, ҳе бача, Саймумин, Саймумин, чо даи ту? Саймумин, назд биё, наздик биё, Саймумин, наздик биё. Дар човандоз, мухлис, ҳаводор, бехабар намон. Болои гов дар 200 сомони пул бо қурби ҳазори тоҷикӣ ай номи Ватанбой Мустанов, бародар Бустанов, бехабар намон. Марҳамат, суб дар дасти ма, бародар човандоз, бехабар намон. Ира дуздида наметонам, дасти чапам да я 200 сумо. Пакалуа бия майда када намиёри, ё қия бигирем. Мешава. 200 сомони, бародар, пул аз номи бобои Ватан, писари бобои Ватан, чӣ ном доштай? Ҷонибек, бародар. Дар болои пули гов 200 сомонӣ, бародар, бехабар намон паҳлавон. Бехабар намон паҳлавон. Болои барзагов дар 200 сомонӣ пул буд. 200 сомонӣ пул болои барзагов дар бародар, бехабар намонӣ. Дарвоза боло дар як мижа задан, бародар, соҳиби пул калон мегардӣ. Дар як ҳичи гап нестай. Кордор нашинам, тари одам секор мега. Як аз меқалта, як аз бад мега, як аз ғазал мега. Ина кордор нашинам, нигоҳ кавди партизан ша. Партизан ша бародар, бизар ҳаво. Будар намин гоҳ дар ҳаво, гоҳ дар замин, бихе бародар, ғалтидаи бихе. Пиёдаи симоша симори бифурой аз пул. Ҳе бародар, 200 сомони пул бо қирбосони тоҷикӣ. Бизар дасти Ҷонибек Ғазоев. Бизар дасти Ҷонибек Ғазоев, бародар, бехабар намон. Ҷонибек Ғазоев. 79 05 ра бигӣ хита. Бизар дасти Ҷонибек Ғазоев. Эй Худованда, Худованда, Худованди ҷаҳонӣ, палиди ризқрӯзи бандагонӣ. Бизар дасти Ҷонибек Ғазоев. Ҷонибек Ғазоев барои гирифтани тӯҳфаи навбатӣ бо самти дарвозаи боло чун шери мазандаран ҳаракат карда истодааст. Партофи Ҷонибек Ғазоев аз тарафи довари марказии майдон. Ҷонибек Ғазоев, Ҷонибек Ғазоев бисёр бисёр ҳаракатҳои хуб карда истодааст. Партофи Ҷонибек Ғазоев аз тарафи довари марказии майдон баҳогузорӣ мешавад, бародар. Баҳогузории довари майдонро мо ба шумо маърифӣ мекунем, бародар. Ҳозир маълум мешавад. Довари майдон чӣ ҳукм мекунад? Довари майдон бародар медона. Ҳар ке кордор нашава, бародар. Дар бестем, бародар, бестем, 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 бестем. Кия? Buranı kişemem kaldı. Seni kaldı. Turun abi. Tamam, Turun abi değil mi? هر کس نشه شیطان میسره. حرکت سوق شد. درست همون گو وقت مونینی مرا بگیری برای قلب Kimci oldu? Ne yaptı? Kim yaptı? Ne yaptılar? برادر در میدان پیشکشی چوباندازان یک تا برزگاه بالاش ده 100 سومانی پول به هست آری تاجیک حرکت بکنی در یک میژه زدن صاحب توف‌های بهترین میگردی، صاحب توف‌های بهترین میگردی. برادر به خبر نمان پهلوان. بروز ببرو یک قریبتر بیا رنگ همون بابا نظری کور بغلان میتوی نزدیک بیا. این مخلی برادر، انا برادر مخلیس چوبانداز نگاه که که چخل بزها گفتی مردم راغ شرابا شیرین گذشته ایستاده است. مخلیس ها بالای هم پول میمونن، توفه ها میمونن. تکه 4 پاچک داره برادر. هر روز به ما را جنگ میخرین، جنگ میخرین. جنگ نخر برادر. جوانمردی جوانمردی بیاموز، زی پیرانی زمانمردی بیاموز. در جوانمردی نتانی از جوانمردی. زبردستی بختیار دانایف جانب کن جانب کن قوازمایی که برادر بچه جانب کن قوازمایی که برادر به خبر نمان. اینک در میدان بختیار دانایف، بختیار دانایف برای گرفتن جایزه های نوبتی چخی. ابا من نگفتم چی؟ دوار داره میدان، دوار داره برادر. برادر میدان دوار داره. وزیر پرتافتی چوبانداز از طرف داوری مرکزی میدان بها گذاری می شود برادر. از طرف داوری مرکزی میدان بها گذاری می شود. Ҷонибек Рустамов, Ҷонибек Рустамов, чека гирифтӣ, чека гирифтӣ, чека биёр. Чӣ шуд? Ҳозир партофти Бахтиёр Донаев аз хокдони Ҷоруқкӯл, аспам хоназоти Ҷоруқкӯл, аспи раиси Саидикром Азизов. Партофти якта гол, сум дар дасти ман, сум аз дачи биёр, наметум аз дачи биёр. Ҳамтари ҳайла ҳайла қима менга, ундай бовай ҳиллалла. Ҳилламон пулга сари бовай санҷиён. Бомайду, умра даф куси. Намешава бугу, пурра. Ҳо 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 ҳо. Ҳо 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 ҳо. Бародар ина марҳамати пули чамонча насай бародар, иҷава намешава. Э, гапи Бахтиёра нигоҳ кун. Бахтиёра бародар, ина пул аз хазинаи майдон ба бародараш анами мардак дода мешавад. Баракат биёр, Аллоҳу акбар. Розӣ бача, розӣ. Баракат бо биёӣ, баракат биёӣ. Ҳозир бародар тӯҳфаи беҳтарин якта барзагони ҷуфтӣ 200 сомони пул насиби човандози мулки Ҷоруқкӯл Бахтиёр Донаев. Бародар, авлоди Донаевҳоро ба чашми пас нигоҳ накун. Вақте ки Дона палвон дар майдон мебаромадааст, бародар, чили Маҳмудиро мезадааст бо ҳалики байни по ва падхват, бародар, падхват ва ҳалики лав, бародар. Ман ба номи Дона паҳлавон дар асри қарни гузашта, бародар, як пули аспи бузӣ, аспи бузӣ бозини банд, бародар, ҳисоби акаи Аём қабл дар қафасу қафас мире оташ гуфтагӣ бар ин пул дар хазинаи бобои Аёмай, бародар. Аз номи акаи Аём дар майдон, бародар, якта пули асп. Чо шуди човандоз? Самимӣ шудаи? Иҷа биё, ҷо табишӣ, ҷо табишӣ. Ина собун мегӣ, собун мегӣ, бача хушрӯ, собун шокаку табушу ки амирӯз замин гоҳ дар ҳаво гоҳ дар замин. Бародар, ҳар кас аспа барои худша мегирад, хонадони худаш мебарад. Ҳар кас, бародар, тӯҳфара гирифт, хонадони худаш мебарад. Дар майдон якта асп, бародар. Барои гирифтани тӯҳфаи навбатӣ човандозон бо самти дарвозаи боло. Шомуродай абдухолиқ хай, Рустамай, Рустамай, бародар, Рустамай, Рустамай, бародар. Ҳозир партофти човандоз аз тарафи довари марказӣ баҳогузорӣ мешавад. Бисёр ҳаракати хуб кард човандоз Рустам паҳлавон, Рустами Кангиртӣ, бародар, бо аспи акаи Амриддин бисёр ҳаракати моҳирона кард. Партофти ё аз тарафи довари марказии майдон Ҷонибек Рустамов баҳогузорӣ мешавад, баҳогузорӣ мешавад, бародар. Бо аспи акаи Амриддин тахаллуси аст Сиганду наратро гӯш кун, бародар. Ту медонӣ ки вақте ки дар ҳами дарбори бобои Амриддин омадан таймада хазинаи харобу афгор будӣ, медонӣ ҳамиро? Ҳозир рум ба номи раиси Амриддин човандози Рустами Ҷойлоб аз Кангирд, аз Данғара, бародар, тахаллуси аст Сиган, бародар, Сиган. Ном ба нумуд аз кор, ном ба нумуд. Э бача, бошпурта туғри кардӣ, ту бошпур дорӣ, ҳоли месанҷуму. Биза соҳиби ку чадай ки Ҷонибек Ғазоев, биза соҳиби ку майдонда фақат човандоза, дигар човандозам бурдум барои шумо буд. На бародар, биза корай, биза корай. Афғон биза дар пеши одамо буд, на дамон биса афғон. Афғон бола поя надаванд одам мусфид. Таърифит кам, хита ба сар бипартои. Муси фуси пуси, бародар, дар майдон. Бародар, о бовар ки накунитиш, бародар, накунитиш. Пути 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 марҳамат бародар ина калитиш. Нафатомуш касе ки бигираш ина дар майдона калити мути пути. Оҳ насибаи ӯ буда тоҷи давлат тавин тоҷи давлат тавин дар сари я мусфед зад. Ҳозир бародар ҳазрати эшони Самади Балхӣ бо аспи кранҷерам тахаллуси аз Валюта бо самти дарвозаи поён ҳаракат карда соҳиби тӯҳфаи беҳтарини майдон гашт. Ном ба номи Самади Афғон. Э бародар ғазомардай бародар Самади Афғон ғазомардай. Шахсе ки бо ҳизори сирхат ба поён меравад Самади Афғон ай бародар. Самади Афғон дар майдон бародар. Яке аз чавандоз ветерани қадимаи мардуми тоҷик Самади Афғон дар майдон. Ина ду бор дар ин майдон ҳалол кард дар синни 65 солагӣ. Ном ба номи Самади Афғон. Байдоқи боло якта автомашина шоҳҷоиза автомашина бародар ба хабар намон паҳлавон. Байдоқи боло аз номи Ҷонибек Рустамов, аз номи Ҷонибек Рустамов танобчӣ совхози колхози Ленин-Юли Қизилмазар танобчӣ бародар. Ном ба номи саховатпешагони қишлоқи танобчӣ аз он ҷумла Ҷонибек Рустамов, Довуд Бурраков, Сорбонҷон, Умедҷон, Искандарҷон ва саховатпешагон Парвизҷон ва дигар саховатпешагон марҳамат бародар Мақсуми Аём, Маъруфҷон майни ҳамдигар қувватмоӣ карда истоданд. Инак гузардасти Ҳисейн Чавандоз. Бо Ҳисейн Чавандоз Аём паҳлавон қувватмоӣ карда истода. Ҳозир ча қувватмоӣ ду паҳлавон бо бенатиҷа бенатиҷа. Инак боз дар замин, боз дар ҳаво, гоҳ дар замин, гоҳ дар ҳаво. Чархо фалак бародарон, чархо фалак. Лаба ҷон, чӣ гуфти акаҷон? Лаба. Се чанд ма дузоғ ба яғно рафта, гап за чӣ гуфтани? Сози дига. Мешава, ки гирифти аспа? Вақта? А, туғри, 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 медонам, медонам, медонам. Бобои ҷангал хонаи шумо ҳам меомад гоҳе гоҳе. Туғри, гап туғри, туғри, гап туғри, туғри. Бале, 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 бале. Монандем, ҳар думон як бародарем, бародарем, туғри, туғри, туғри. Генетически обследование мегзаронам бародар талха таме кафани гӯш ҳай пешум. Гинекологический, генетический, генетический, да. آه بهترین شد بهترین شد. بزن هوا بزن زمین، گاه در هوا گاه در زمین. خداگر مردان آزاد کن بخیز، خداگر مردان آزاد کن. که آزاد کن مردانه. نرو پیش من، نرو پیش من، نرو. ما در دل نه ها؟ Halol, halol, halol. باگذاری کرده می شود. خانمراد پهلوان، خانمراد پهلوان بسیار مهارتی خوب شهسواری نشان داد. حاضر پرتافتی خانمراد پهلوان از طرفی داور مرکزی بهاگذاری کرده می شود. این رو چواندازان گرفتنی بسیار مهارت های خوبی پای در پای نشان دادند. از آن جمله بختیار دانای و غیره و غیره ها. از که خانمراد پهلوان قربانی کرد اصلی شمس‌الله عالی و برادر شمس‌الله عالی و است. نام به نام خالمراد پهلوانی بردنگلی جانبکال. هر دو پهلوان برادر خالی بچه بودن، خاله بچه. Холмурод Паҳлавон, Холмурод Паҳлавон. Чӣ ном дорад тахаллуси аспуш? Сигане, сиган Ласета тахаллуси аспе ки Холмурод Паҳлавон қозмоӣ кард. Ласети, бародар, Ласети, ном ба номи Холмурод Паҳлавони Ҷорубқулӣ. Ва аспе ки ӯ қозмоӣ кард, аспи Шамсулло Олимов, Шамсулло Олимов, ном ба номи бобои Шамсулло ва аспе ки ту дар хонадону парвариш кардагӣ. Парвардигоро, саховат пешагонӣ қишлоқи Талобчиро асло дасти кама набинанд. Доимо, Парвардигор, ҷавонмардоро, аз он ҷумла ин саховат пешагонро дар паноҳи исмати худ нигоҳ бидора. Аллоҳу акбар, бародар.